салому алейкум тамошобинони муҳтарам, бинандагони гиромӣ. Ина имрӯз мо дар як мини ферма қарор дорем. Шумо дида истодед ки мо чорабинӣ профилактикӣ гузаронда истодем барои дезинфексияи пеш аз зимистон. Дезинфексия бар зидди канаҳо, кайко, барои эктопаразитое ки паразит ҳастанд дар зимистон, барои чорворо эмин нигоҳ доштан мо дезинфексия карда истодем. ина шумо нигоҳ кунед маводҳои дорувории мо. диазин, неоцидол, аднохлористиод, креолин, 2,5%, ҳама инора якҷоя карда 1% мекунем. Ҳамаш якҷоя 1% карда барои дезинфексия плашади берн мезанем. бо барои дуруни оғила бо ҳами аднохлористиод, неоцидол 60%, креолин 2,5%, иноро якҷоя карда барои дурунбо якҷоя мекунем. бо дозаи уша бо дига тарак мекунем, мезанем. барои мо ҳамеша пешаи чорвотона ба оғилаҳои зимистона даровардан, барои кашарои зимистон даровардан, ҳамеша дезинфексия кардан ин хубтару беҳтара, ба хотире ки аму паразитҳо, эктопаразитҳое ки дар танаи чорво мечаспа аз оғил барои зимистон пешгирӣ мекунем, ки дезинфексия мекунем, ки то ки зимистонӣ барои чорво хубтар боша, мақсад ғам натия, сабуктар зимистон паситар кунад.